дар баробари паҳлавон Назриев Шариф Назриев ки таҷрибаи иштироки рақобатҳои байналмилалиро дорад. Дар гӯшаи дигар бошад худи Абдуллои Фазлиддин бо Шерафган Сардоров рақобат дорад. ва ба гилеми дигар таваҷҷӯҳ мекунем, ҷое ки ҳамзамон барои ду шоҳҷоиза мубориза рафта дар ҳоли идома ёфта. Ва ин ҳам як ҳаракати бисёр ҷаззоб. ҳалол Шариф Назриев бо як ҳалуки дохила тавонист муваффақ шавад. дар ҳоле ки сахт даргир шуданд, белохир шоҳҷоизаи аввал соҳиби худро дарёфт кард. акнун ин паҳлавонон барои шоҳҷоизаи дигар мубориза мебаранд. ҳарчанд Шерафган бо Фазлиддин Абдуллоев аввалтар шурӯъ карда буданд барои шоҳҷоиза. мубориза як ҳалуки байни ҷолибу дидани ба ин тартиб. бубинед чӣ гуна Шерафган дар авҷи аъло иҷро кард ҳалуки дохилиро. ҳарифро аз ҳаво оварда зад. бубинед Шерафган ҳам як паҳлавони хеле бо ахлоқ аст, як паҳлавони бо одоб аст. фавран эҳсос кард ҳарифро ҳам табрик мекунад. баъзе аз паҳлавонон ҳамон бо вуҷуди оне ки онҳоро партоб мекунанд, онҳо қабул намекунанд. вале Шерафган инҷо исбот кард. воқеан аҳсан ба ҳунару истеъдоди Шерафган. дуюмин шоҳҷоиза ба Шерафган Сардоров насиб шуд. ҳамин тартиб ду шоҳҷоизаи дигар дар интизори паҳлавонон аст, дар интизори онҳое ки барои онҳо мубориза мебаранд.